Ассалому алайкум, дӯстон ва тамошобинони ҳамешагии канали Далер Офисиал. Хушомадед ба канали мо, дӯстони азиз. Дар навори имрӯза боз якчандта мошинро баҳри шумо аз ҳар як нуқтаи Тоҷикистон қабул кардем, пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон арзон. Агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира, техника, аппаратура дошта бошед, метавонед суратҳошро бо ҳамроҳи маълумотош дар ин ватсап мо равон намоед. Мо дар видеои баъдина рекламаш мекунем дар Ютуби, Тикток, Инстаграм. Шумо да фурӯхта метавонед, бачаҳо азиз. Фақат шумо лайкҳоро монед, ба канал подписаться кунем, подписаться. Дар комментария нависен, ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай, мо ҳамонро ба навор мегирем, баҳри шумо пешниҳод мекунем, дӯстони азиз. Ҳамватанони азиз, спонсори канали мо авиакасса Амин мебошад. 12 сола таҷрибаи корӣ дорам. Билетҳои арзон, ба ҳамаи самтҳо билетҳо ҳастай бо нархи арзон ва дастрас. Ватсапшон аз соати 9 то 10 бегоҳ кор мекунад. Марҳамат, муроҷиат кунед. Номерҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Якум мошини ирӯза, дӯстони азиз, аз Шевролет Матиз сар мешавад, ки бародар дар комментариҳо хоҳиш мекарданд, ки Матиза зиёдтар монем. Соли 2009 ёфтем, нархи 51 ҳазор сомонӣ, дар ноҳияи Турсунзода, дар Регара. Бача азиз, сӯзишош бензини холӣ, газ задагӣ нестай. Хай, краскаша десен чӣ хелай, ҳолати мошин тенҷи бадай, вагонай, моторш нав, кондитсионер нав, аккумулятораш навай, ҳуҷҷатош 100 фоизай, чорта баллони 100 фоиза. Хулоса ки мошин қонуну қоидаш кардагай. Касое ки мехара, дар ин рақами 931 83 90 08 занг занед. Аз номи канали Далер Офисиал боз шумода ягон сум арзон ҳам мекунанд. Дар кузови хэтчбек, мотораш 08 литр, бародар азиз, пробегаш 70 ҳазорай, коробкаш механика, мошин вагон, полный фули фулай. Лайкҳоро монен, дальше тамошо кунем беҳтарин мошини барои шумо. Дӯстони азиз, дуюм эълон: борти Лабо. Аммо Лабора фурӯхтанд, кузоваш монд, гуфтанд, мода соҳибаш қайд кардан дар шаҳрина бо нархи 6500 сомонӣ ай. Дарозии борт 2,20 сантиметр, бараш боша 1,30 ай. Хулоса, мисол, қонуну қоидааш қатъия, уголоку трубош российский, материалҳои Россияй, защиташ хуб ай. Касе ки мехара, бачаи азиз, дар ин рақамҳои 985 15 77 15 занг занед ва ягон сумша мумкин ки арзон ҳам кунанд. Борта таъриф кардан, ҳолаташ хуб ай, бачаи азиз, чиқирай, фасони хушро мегирӣ, как багаж истифода мебарад. Дар ҳам пушти мошинам бизанен, истифода бурда мегардем, бачаи азиз. Хай, худтон занг занед, боз муомила кунед. Аз мои реклама беҳад таъриф кардан, пушаймон намешавед. Вектра А равон кардан, солҳои 1993, дар Конибодомай, 13 500 сомонӣ нархаш, арзон намешавад, беҳуда занг назанед, мега. Ҳамин қасум дорӣ, мега, биги биё, мошин қонуну қоидаш қатъияй, болои капода парто, мошина биги бира. Дӯстони азиз, сӯзишвориш бензин, газ, мотораш 1,6 литр, коробкаш механикай. Арзон намешавад, беҳуда нороҳат накунед. Солаш 93. Хулоса, чорта баллони 70-80 фоиза, документаш ҳастай, аккумулятораш нав, хоб, документ дорад, моторашам безеб нестай, сиденияш тозай. Хай, вичахтон дар ҳаму экранои телефону компютертон деса. Бача азиз, касоне ки аз Тиктоку Инстаграм тамошо мекунед, бародари азиз, боз видеонавори мо пирраш дар Ютуб мондагия, тамошо кунем. Беҳтарин мошина мондагием. Авиакасса акай Амина ба шумо тавсия медиҳем, ки беҳтарин акай, далбой ҷо билет дора, марҳамат, занг занед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ, Opel Astra H. Дар комментария бачаҳо хоҳиш мекунанд, ки Opel Astra H монем. Рӯи хотирам, бардоро, капшан дар замин назадем. Солҳои 2007 қабул кардем дар Душанбе бо нархи 50 ҳазор сомонӣ, ки боз муомила ҳам дорад. Чорта баллонаш 70-80 фоиза, дорои документ. Хоб, печкаш кор мекунад, мотораш ҳолаташ хубай, дарунаш кушодай, краска краскаи родной хачай. Хулоса ки мошина дар ҳолати хуби техникӣ гуфтанд. Дар ҳама қамина 103 43 47 47 занг занен, боз худтон нашоти нарх навош муомила кунед. Мо дар ҳамин маълумот додан, ки шумо да мерасонем. Кузов универсальный, сӯзишвории дизел, 50 ҳазор сомон, мотораш 1,9 литрай, коробка боша механика. Мошин ҳолаташ хубай, задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ надорад. Касе мехара, аз номи канали Далер Офисиал муроҷиат кунад, гуфтагиай, боз ягон сум скидка ҳам мешавад. Азиз, соли 2007 Opel Astra H, ки шумо дар комментария хоҳиш мекардем, ки баҳри шумо монем. Бача азиз, аз моя реклама баҳри шумо, шумо фақат дастгирӣ кунед. Касое ки ҳаму Канала тамошо мекунем, як дона лайк монен, беҳтарин дастгирӣ мешавад бачаҳои азиз. Панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra F. Зиёди бачаҳо хоҳиш мекунанд, боз Opel Astra F ҳам партем, дар комментариҳо хоҳиш мекунанд. Солҳои 1997 қабул кардем, дар Душанбе аст бо нархи 28 000 сомонӣ. Дӯстони азиз, ҳолати мошин хубай, ӯ қадар бадам нестай. Мақсад, мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. Мошинча тозай, кам кам масла мехӯра, мега хай акая маслаша алиш мекунем, бо иншоаллоҳ ягон сум арзон мекуна, худаш тоғрӣ мешава. Бачаи азиз, шурш бензин газай, дар кузов хэтчбек, мотораш 1,6 литр, коробкаш боша механикай. Мошин кам гаштаг, мега 1234 пробег шай. Ҳами касоне ки мисол ҳами мошина мехаранд, мега ҳамо одамо занг занен, боз муомила ҳам мекунем. Бачаи азиз, касоне ки намехарен, аз ҳамаи шумо хоҳиш ки нороҳат накунед, интересовать кард, занг назанен. Просто ки ҳолати мошин хубай, мега состояниш тенҷай, дарунаш тозай, сиденияшам хушроакай, кушодай. Хай, Опелро медонед, состояниш чӣ хелай, кам расходай, запчастҳоша ай любой ҷо метавонед биёем. Бачаи азиз, фақат як дона лайка намодоши, бумо лайка, дальше тамошо кун. Мегзарем ба эълони шашуми ирӯза. Daewoo Nexia равон кардан ба мо, солҳои 1995. Мошин айни ҳол дар Душанбе қарор дорад, бо нархи 23 000 сомонӣ мегӯяд. Краскаи мошин краскаи худшай, алиш кардагӣ нестай, чорта баллони 70-80 фоиза, моторашам ҳолаташ бад нестай, дар ҳолати хуб қарор дорад, то моҳи сентябра техосмотр дорад. Срочно, срочно сум даркор, илтимос, касоне ки мехарен, ҳама одамо занг занед, намехардагиро нороҳат накунед. Сӯзишворӣ бошад бензин газай, солаш 95, мотораш 1,6 литр. Соҳиби ҳами Нексия акаи Бахтиёрай, занг занен, ҳам бародарада муроҷиат кунед аз канал, аз номи канали мо, иншоалло бо ягон сум арзон ҳам мекунанд. Мотораш 1,6 литр, коробка боша механика. Дӯстони азиз, хулоса ки ҳолати мошин хубай, состояниш тенҷбадай, ҳами краскаи сафедай. Хай, аз видаш дидестен чӣ хелай, бо худтон занг занен, насчёти состояниша, нарх навош худтон бо муомила кунед. Аз мо реклама барои шумо буд, мондем. Эълони ҳафтум, бародари гиромӣ, Toyota Camry солҳои 2013 равон кардан, баҳри шумо қабул кардаем, айни ҳол дар Душанбе мебошад, бо нархи 126 000 сомонӣ мегӯянд. Мошин состояниш как вагонай, ҳолатиш хубай. Toyota Camry, мотораш 2,5, коробкаш автоматикай. Мошин нигоҳ кунед, бачаи азиз, дорои ҳуҷҷати солона, чорта баллони 100%. Дохили мошин дора об, кондитсионер, печка, телевизор, мошин мультирулай, аэробак ва дигар дигарош. Хулоса, ҳама тарафа қонуну қоидаш қати тенҷ бадай. Касе мехара, мисол, ҳолатшам бад нест мошина. Дар рақами 905 55 82 занг занен, оиди мошин боз маълумоти муфассала пайдо кунед. Аз мо баҳри шумо реклама. Бачаи азиз, аз шумо агар имконият бошам, лайкҳоро монем, беҳтарин коро мешавад. Срочно мошина мега буфурӯшем, бояд американка эскай тоза, беҳуда занг назанед. Салому алейкум, бародаро. Ина хонаи фурӯшӣ, мақсад, документ пакумент, ремонти дарунаш полный, ҳама қоидавияй. Инаи беруноша, короче, ошхона, анҷомхона, газхона. Инаиҷа, бародаро, полный навеси ангурайхе ба бари хона, пушти хона қати рафтагай. Инаи дуюм хонаша, бародаро, чор дархонай, се хонаи калонай, сета майда, ҳамаш штукатур, шпаклёвка, навзодагӣ. Дар заминошай, бародарон, заминшай, мақсад, замини корамуш, мақсад, кор мекунам. Инҷа оғилай, барои гов, мол дошта бошӣ, мақсад, оғил астай. Заминиш набоша, кордагима территория кати 41 сотикай. Замин полный документ дора, хона, замин ҳамаш қоидаи документ дора. Наиҷа, мақсад, ҳавза, ҳавза. Иҷа метавонӣ, мақсад, барои термекс пермексит ҳамиҷа бикашид, 40 тон об мебара, короче. Инҷа ҳавза, бародар. Инаи ангури қафои хонаи, бародар. Инаи поёра нав гирифтагиам, оли назадаем ша хушрӯ. Сад ангури пишти хонаа. Хона дарунаш полный ремонт карга, берунаш аввали хушрӯ ремонт карга нест, бародар. Ҳар мондагиша кадоме мехара, бо ремонтш мекунад. Документ пакумент ҳама қоидавия, мақсад на қум пумша ҳамаша гирифтан ҷовагия. Метавонед қумша бигирен, кора пеш баред.